салом. Як хабар. дар Тоҷикистон омӯзгорӣ сол муайян гардид. Абдуқаҳҳори Сулаймон, омӯзгори фанни физика ва астрономияи Мактаби президентӣ, хонандагони болаёқат дар шаҳри Кӯлоб ғолиби озмуни омӯзгории соли Тоҷикистон 2023 интихоб гардид. Ҷоиза ба ин омӯзгор дар арафаи рӯзи омӯзгор дар душанбе тақдим гардид. Абдуқаҳҳори Сулаймон дар суҳбат ба Азия Плюс гуфт, ки касби омӯзгориро бо ҳама мушкилаш қабул дорад ва мехоҳад бо ин рафтораш барои шогирдон як мояи ифтихор бошад. Ӯ гуфт, ҷомеа ба вижа хонандагон мебояд дар симои омӯзгор як шахси сермасъул, хушмуомила, босавод ва болаёқатро бубинанд, то тавонанд аз ӯ ибрат бигиранд. Озмуни омӯзгори Тоҷикистон ҳамасола ташкил гардида, он дар арафаи таҷлил аз рӯзи омӯзгор ҷамъбаст мегардад. Боиси таъкид аст, ки ғолиби озмун ҳамзамон соҳиби ҷоизаи пулӣ низ мегардад. Хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.